Ассалому алайкум дӯстони азиз. Ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, ман тасмим гирифтам ки имрӯз дар як чанд масъалаҳои муҳим бо шумо ҳамсӯҳбат шавам, ки яке аз ин масъалаҳо ин мебошад, ки қариб 20 нафар муҳоҷирон, ки аз як чиптафурӯш зарар диданд, ба ман муроҷиат карданд. яъне шикояти муҳоҷирон аз болои чиптафурӯшҳо. наворо ҳатман тамошо кунед то охираш, ки он гапҳое ки дар он ҷо мегӯям ҳатман ба шумо лозим меояд. гӯш кунед то ин ки аз инҳо шумо низ фиреб нахӯред, яъне ки огаҳ бошед. ва дигар масъалааш ин аст, ки як миллатпарасти рус, ки дар сари муҳоҷири тоҷик бо пистолет паронда буд, хушбахтона имрӯз ӯро ба кунҷи зиндон равона карданд. ин муҳоҷир кӣ буд, ин ҳодиса чӣ гуна рух дод, каме дар ин масъала ҳам ба шумо маълумот медиҳам. дар наворҳои пешинаамон ман бо шумо дар масъалаи як аксия суҳбат кардагӣ будам. ҳоло бед дӯстони азиз, пеш аз сар кардани мавзӯъҳои асосиамон як видеоролики кӯтоҳ аст, инро тамошо мекунем, ки дар бораи ҳамин аксия каме маълумот медиҳад ва баъди ин видеоролики кӯтоҳ мегузарем ба мавзӯъҳои асосиамон. Ассалому алайкум бародаро. Доруи нави гиёҳия ба шумо пешниҳод мекунем, ки номаш эпмедимай ва дар Туркия истеҳсол мешавад. Ва барои онҳое тавсия медиҳем, ки барои мардҳое ки марднакишон заифай ва аз ҳисоби кам будани протсентшон фарзанддор намешаванд, ба онҳо тавсия медиҳем. Ва инчунин ин дору ҳам мард ҳам зан барои ҳомиладор шудани мисол фарзанддор шудан истифода метавонанд, истифода баранд. Бародаро, ин дору дар Туркия аз 7 намуд гиёҳ истеҳсол мешавад ва барои ҳамин дар организм безарар мебошад. Ва ин дору занон ва инчунин мардуми оиладор метавонанд истифода баранд ва инчунин барои онҳое ки бародарое ки машқ мекунанд мӯътадил, барои онҳо тавсия дода мешавад. Раҳматуллоҳи баракатуҳ бародарони алисломона, бародаре ки бам доруҳое ки дар реклами Голос Мигрант реклама шудагӣ аст, мо ҳам доруе заказ кардем. ина бародар аз шаҳри Москва дар шаҳри Иркутск расияни 5000 километр раҳ, ин ҳамин дору ина дар дасти мо расид. раҳмати калом ба он бародарро, ба бародари Голос Мигрант ҳазор раҳмат. бародар, бо реклами шумо, бо дастгирии шумо мо ин доруро дастгирӣ кардем, мақсад бар мо расид. саломат бошед. мувофиқи маълумоте ки ман имрӯз дастрас кардам, дар Хабаровский край мехоҳанд ки нархи патентро боз ҳам болотар бубардоранд. мувофиқи маълумоти пешниҳодкардаи Минэкономразвития, яъне ки ба тоҷикӣ агар тарҷума кунам, хато накунам, агар вазорати иқтисод ва рушди Русия чунин маълумот пешниҳод кардааст, ки коэффициенти патент дар Хабаровский край 1,75 буд ва мехоҳанд ки ӯро ба 2,2 боло бардоранд. яъне дар вақте ки 1,75 буд, нархи патент муайян карда шуда буд ба 4541 рубл. ва агар ӯро ба 2,2 бардоранд, коэффициенташро намедонам, шояд наздикои 6000 рубл шавад нархи патент дар Хабаровский край. хуб дӯстони азиз, биёед каме дар бораи ин миллатпарасти рус, ки ба сари муҳоҷири тоҷик бо пистолет паронда буд, ӯро ба кунҷи зиндон равон кардан каме суҳбат мекунем. 8 августи соли 2016 дар метро як миллатпарасти рус бо як муҳоҷир даст ба гиребон шудаву ӯро ҳар гуна дашномҳои қабеҳ мекард, бо алфози қабеҳ бо ӯ суҳбат мекард ва ба ӯ мегуфт, ки аз бисёрии шумо дар метро дигар нафас кашида намешавад, шумо ҳар ҷоро пур кардед, вагонҳо пур аз шумо шудааст. ва он дашномҳое ки русҳо бештар ба муҳоҷирон мекунанд, ба шумо маълум аст, ҳамчунин ҳақоратҳо мекард ба ин муҳоҷир. ва муҳоҷири дигаре бо номи Сулаймон Саидов ҳамаи инҳоро назорат мекард ва ӯ хост, ки аз ҷои бархеста рафта ҳимоят кунад он ҳамватанашро, он муҳоҷирро. вақте ки ӯ наздики ин миллатпарасти рус, марди 61 сола бо номи Сергей Царёв назди вай меравад, мехоҳад аз он муҳоҷир пуштибонӣ кунад. Сергей Царёв бо ин ҳам дағалӣ мекунад. дар натиҷа пистолети травматикии худро бароварда дар сари муҳоҷири тоҷик 3 тир мезанад, ки яке аз ин тирҳо ба чашми Сулаймон Саидов меғалтад ва дар натиҷа ӯ чашми худро аз даст медиҳад.
хулоса баъди ин судкашиҳо дуру дароз дар давоми 2 сол кашокашиҳо шуд ва хушбахтона имрӯз ин аблаҳро ба 10 солу 3 моҳ ба кунҷи зиндон равонаш карданд. Сулаймон Саидов бошад барои ҳамаи даводаҳояш дар тӯли ин 2 сол 300 000 рубл ва барои чашмаш 15 миллион рубл, яъне tovoni пулӣ аз амин Сергей Царёв талаб карда истодааст. хуб дӯстони азиз, чӣ тавре ки ваъда карда будем дар бораи шикояти муҳоҷирон аз болои билетфурӯшҳо, яъне чиптафурӯшҳо суҳбат мекунем. Ба ман якчанд муҳоҷирон муроҷиат карданд ки онҳо билет хариданд ва вақте ки ба аэропорт рафтанд дар рӯзи парвозашон онҳоро аз рейс гардонданд, аз парвоз онҳоро гардонданд. Бо сабаби чӣ? Бо он сабаб ки билетҳояшон фалшивӣ буд. онҳо ба ман гуфтанд ки мо ин рақамҳоро аз шабакаи YouTube, ки яке аз блогерҳои тоҷик онҳоро реклама мекард, аз он кас гирифта будем ва вақте ки мо ба ин блогер муроҷиат кардем, ин кас ба мо гуфт ки ман худамам инро ин яъне чиптафурӯшро нағз намешиносам ва дигар ба мо ҷавоб нагардонид. ҳамаи перепискаҳояшонро, ҳамаи навиштаҳояшонро ба ман партофтанд, ман хондам. рости гап ман намехоҳам ки номи ин блогерро бигирам ва ӯро шарманда бисозам, чунки то ҳоло ки 1 сол зиёд мешавад ман шабакаам фаъолият мекунад, то ҳоло номи ягон касро ман дар шабакаи худам нагирифтаам ва намехоҳам ки номи касеро ҳам гирифта ӯро пас бизанам. аз ҳамин хотир ба ҳамаи блогерҳо муроҷиат карда бори дигар мегӯям ки дӯстони азиз, ҳар вақте ки ба шумо барои реклама кардан ягон кас занг мезанад, шуморо мегӯяд ки масалан ман бор бурдани ҳастам ба Тоҷикистон, камаз дорам, ё ин ки мегӯяд ки ман авиакаса дорам, билет мефурӯшам, маро реклама кун, шумо шахсияти ӯро аввал бояд бидонед ки ӯ ки аст, чӣ гуна аст, чӣ гуна нафар аст, яъне то ин ки ба шумо ва ба сари тамошобинони шумо бало наёрад. вақте ки мо дар ин ҷо хушсухан ҳастем, дар назди мардум бо чеҳраи кушода бо онҳо суҳбат мекунем, мардуми оддӣ моро бовар мекунанд ва ҳар чизе ки мо реклама мекунем онҳо хаёл мекунанд ки мо тафтиш кардаиму баъд реклама карда истодаем. ба ҳамин хотир онҳо гирифта занг мезананд. бубин дӯсти азиз ки агар ин рекламаи шумо карда будед, намедонам 5000 гирифтед ё ин ки 4000 гирифтед, вале дар ҷавоб 20 муҳоҷир агар билетҳояшонро 10 000 ҳам ки ҳисоб кунем 200 000 рубл зарар диданд. ин фикр мекунам ки аз рӯи ақли инсонӣ дуруст намегирад ки мо 5000 рубл ба кисаи худ фоида кунему, дар ивазаш 200 000 рубл ба мардуме ки моро бовар карда, моро тамошо мекунанд, ба онҳо зарар биёрем. хулоса гуфтаниам ки ба ман авиакаса ҳам муроҷиат карда буд, ба ман камазҳое ки ба Тоҷикистон бор мебаранд онҳо ҳам муроҷиат карда буданд. вақте ки ман аз онҳо ҳуҷҷат мепурсам, рости гап дигар онҳо ба ман на занг мезананд, на менависанд ва он чизое ки ман реклама кардам то имрӯз ҳамаашро хуб тафтиш кардаам. агар ҳар яке аз онҳое ки ман ба шумо тавсия додаам, агар чӣ мушкилие кунанд, ман онҳоро ёфта ба шумо дода метавонам. ва дар охир дӯстони азиз, мехоҳам як барномаеро ки махсус барои муҳоҷирон тайёр карда шудааст ба шумо тавсия бидиҳам ки ин барнома фоида ном дорад. мана дар ин ҷо расмҳояш ҳоло мебарояд, бубинед. ин барномаро дӯстони азиз мисли барномае ки дар як навори дигаамон ба шумо ман тавсия додагӣ будам, ин ҳам ҳамон хел аст. шумо аз ин ҷо метавонед хизматрасониҳои бонкӣ, хизматрасониҳои юридикӣ, яъне маслиҳатҳои ҳуқуқӣ дар ин ҷо шумо пайдо кунед ва ҳамчунин хизматрасониҳо оиди ёфтани ҷои кор, ҷои хоб, ҷои истиқомат, амсоли аминҳо, яъне ки ҷои кор гуфта вакансияро ман дар назар дорам. ҳатман ман ссилкаашро дар описания видео мегузорам, шумо аз он ҷо скачат кунед. барои ин барномаро истифода бурдан ба шумо ҳамагӣ чӣ зарур аст? барномаро скачат мекунед ва заявкаи худро пешниҳод мекунед, аз он тараф қабул мекунам ва марҳамат ба барномаи фоида. вақте ки скачат кардед, маъқул шид, дар он ҷо отзив аст, дар отзив даромада хулосаҳои худро бинависед оиди ин барнома. барномаи беҳтарин аст, ба худи ман маъқул шуд, метавонед истифода бибаред. ҳар чизе ки барои муҳоҷирон аст, ман кӯшиш мекунам ёфта, худам як бор дида ва пешниҳоди шумо бикунам. хуб дӯстони азиз, бори дигар шуморо даъват мекунам ки дар шабакаи Голос Мигранта обуна шавед, лайк гузоред. ташаккур мегӯям шуморо ки то ин ҷо моро тамошо кардед ва ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам. хайр дӯстони азиз, то навбарҳои оянда.